Пизишкони вилояти Хатлон дар 5 моҳи охир 20 муҳоҷири ихроҷшудаи тоҷикро аз Русия ҳамчун бемори равонӣ сабт кардаанд. Табибон гуфтанд, ки ин афрод пас аз депортатсия ва бекории тӯлонӣ дар кишвар ба фишори сахти равонӣ ва афсурдагӣ печиданд. Саидаҳрор Подабонов, як масъули маркази равоншиносии вилояти Хатлон, рӯзи 16 май дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт, марҳилаи аввали табобати онҳо 15 рӯзро дар бар мегирад. Подабонов гуфт, бо ҳар муҳоҷир дар алоҳидагӣ суҳбат кардааст ва иллати роҳафтодагии онҳоро пурсидааст. Аксарият гуфтанд, бо сабаби набуди кору даромад ва имкони бозгашт ба Русия ба муддати ҳадиақал 5 сол навмед шудаанд. Ӯ гуфт, чунин муҳоҷирон зиёданд, баъзеашон худро ба кори дигар мезананд ва аз ин тариқ аз бомбаст раҳо мешаванд, аммо ноомади кор дар ватан баъзе муҳоҷиронро якбора дилсард мекунад. Бар замми ин бепулӣ мушкилоти хонаводаро меафзояд, боис ба моҷаро мешавад, гуфт ӯ. Аз замони шурӯи муҳоҷирати кории тоҷикон то соли 2017 аз Русия 300 000 муҳоҷири тоҷикро депортатсия ва ё ихроҷ карданд. Онҳое ки ихроҷ шуданд ҳақ надоранд барои 5 сол ба Русия баргарданд. Москва соли 2017 ба тақрибан 100 000 нафаре ки ғайриқонунӣ дар Русия кор мекарданд иҷоза дод худро дар ниҳодҳои зарурӣ сабти ном кунанд ва ба кори қонунӣ машғул бошанд. Вале ихроҷи шаҳрвандони Тоҷикистон бо айби нақси қонунҳои Русия ҳамоно идома дорад ва сафи бекорон дар дохили кишвар аз ин ҳисоб меафзояд. Фаъолони ҳуқуқ мегӯянд, агар бархе ба хотири нақси кодекси ҷиноӣ ихроҷ шаванд, шумори хеле зиёди онҳо бар асоси қонунвайронкуниҳои сабуки маъмурӣ ба ин ҳол афтодаанд. Низом сокини 31-солаи ноҳияи Вахш пас аз хатми мактаби миёна ба Русия рафт ва дар он ҷо дар фурӯшгоҳӣ кор мекард. Пули хуб ба даст меовард ва ҳар моҳ ҳаққи хонаводаро ҳам мефиристод, аммо чанд рӯз таъхир дар пардохти қарзи телефон ва таҳияи санади будубош далел шуд то ӯро аз Русия биронанд. Низом мегӯяд, пас аз бозгашт ба ватан ва бекорӣву ҷайби холӣ бисёр афсурда шуд. Дар он ҷо кор мекардӣ, пул ба даст меомад, ҳам худат хурсанд ва ҳам сарат боло, ки хонаводаатро таъмин мекунӣ. Дар ин ҷо ду дасти холӣ мондам, роҳафтода шудам, намехостам бо касе суҳбат кунам, нақшаи фирор аз хонаро мекашидам, баъзан маргро аз зиндагӣ беҳтар мешумурдам, мегӯяд ин сокини Вахш. Наздикони Низом ӯро ба бемористони касалиҳои равонӣ бурданд то Пизишкон барои аз бомбаст берун омаданаш кӯмак кунанд. Ӯ тақрибан 2 ҳафта дар бемористон истод ва ҳоло ба хонааш баргаштааст. Лоиқ Холиқов, сокини 50-солаи ноҳияи Кушониён, низ писараш Дилшодро ба маркази равоншиносии вилояти Хатлон супурдааст. мегӯяд, писараш моҳи ноябри соли 2017 аз Русия ронда шуд. Ба гуфтаи падар, бекории писар ӯро ба як ҳолати бади равонӣ гирифтор кард. Вай гуфт, писараш баъди бозгашт аз Русия як муддат истоду бемор шуд. Сабаби дақиқашро намедонем, ба назди мулло бурдем, дуо хонондем, ҳоло ба ин ҷо овардем, ки табобат кунанд. Пизишкон мегӯянд, баъзе хонаводаҳо ба мисли Лоиқ Холиқов беморони равонии худро аввал ба назди мулло бурда, сипас ба шифохона меоранд, ки хатост. Онҳо мегӯянд, дар бархи ҳолат ҳамин кашолкорӣ ва муроҷиат ба афроди ғайриҳирфаӣ боиси кӯҳна шудани дард ва мураккабтар шудани ҷараёни муолиҷаи бемор мешавад. Саидаҳрор Подабонов дар муроҷиат ба афроди дучори мушкилоти мисли бемориҳои равониву асаб ва афсурдагӣ гуфт, сари вақт ба мутахассисон муроҷиат кунанд. Вай гуфт, бадбахтӣ ин аст, ки бисёриҳо аз муроҷиат ба мутахассиси равоншинос шарм мекунанд ва ин ҳолат вазъро хатарнок менамояд. Масъулони идораи тандурустии Хатлон дар 5 моҳи имсол тақрибан 120 бемори равониро сабт карданд, ки 5 ки онҳо муҳоҷирони корӣ буданд. Шумораи умумии чунин беморон дар вилоят ба беш аз 1000 нафар мерасад.